Салому алейкум ҳама каса мардуми YouTube лайкро бизанед дуромадан баробар чихеле ки абишат кардам то нашер бачаго ваъда додум нета GT дута мешавад дута нета GT овардам дар ҳамин бозӣ су як мошина нарх билет 8 сомон ҳаракат мекунем керошина нета GT бомбача насиб мекунам вале абзорш пол мебурад видеош мебурам мебинин ина нета GT дигари ҳама рақамош 5000 ашад рақамо ишам рақамои мошина садмонерош хоб ишам 5000 ашад иш 300 ҳаракат мекунем чорачаҳо ҳозир ки мошинаам ҷастимон кардастам имрӯз гуфтам абзори поли расм кам мекунем чорачаҳо ки имрӯз барф хеле хишру барф зад тоҷикистонда насиб кунад пага ё пага дигар поли абзорои мошина меброя ҳаракат мекунем билетафорам мегирем мошинчач хеле охшар бачаҳо лайкора бизанен хай ҳамун нета GT ки бози гузашта кабутак 4 та нах буд Узбекистон будидам и анам хеле муфт талаби шумо ҳамин ду дона овардем чорачаҳо оянда дар худо хоҳад 4 та мешава ҳамин бозида 4 дона мешава ҳамин нета GT 4 та мешава чорачаҳо ҳаракат мекунем ки хнак Узбекистон хекунем ҳамчунин мекунем лайкора мезанем хак чорачаҳо и пушкида десна чихела хумошинча оштон шава насиб кана то нашер бачаҳо и вообще гизала машина ишам чорачаҳо ишам гизала машина дестана ҳамчунин кани лайкора бизанед чорачаҳо ина машинчаи гизалача оштон шава иша калич дастгидай моидинҷон оҳ бача хайна чорачаҳо истесадаки шумо оригинал монитор полин чотки мошинча хай мошинчаи бомба оштон шава класса чиласакора бизанем чорачаҳо ҳаракат мекунем хай ки дастгирем шумо кати рафтестем мо пеш рафтестем мошинчаи воимаро мондестем чорачаҳо хай дестен ина эмблемаш ина барфи тоҷикистон чорачаҳо ина чихелай лайкора бизанед чорачаҳо лайкора бизанед ки ганда хуну хӯрдум ҳамчунин мекунем ҳазор омад ҳаматонда лайк класс бизанед тамом